мо барои мусовӣ кардан бозӣ карданӣ нестем. Ҳадафи мо пирӯз шудан аст ва нақшаҳо бетағйир боқӣ мемонанд. мо мисли ҳамавақта бозӣ хоҳем кард ки натиҷа бар нафъи мо бошад. салом дӯстону мухлисони ҳамешагии канали Barça TV. Инак боз дар пайгоҳи Эл Классикои навбатӣ ба ҳам меоем ва баъри шумо оиди ин рақобат ҳарф хоҳем зад. навори зерин бори нахуст дар канали мо баро монда мешавад ки баъри мухлисон аз пахши мустақими бозиҳои Барселона хабар медиҳад. ба ҳамин хотир лайки худро дареғ надореду обуна шавед. Агар аллакай карда бошед ташаккур. мо бошад оғоз мекунем. дӯстон, Эл Классико худаш бозии диданӣ аст, аммо барои боз ҳам шавқувартар шудани ин бозӣ дӯстони мо аз 1x ба он коэффициентҳои баландро пешниҳод мекунанд. дар менюи асосии барнома ба аксии даромада дар ставка без риска ба ғалаба ё мусовии дилхоҳ аз ин дастаҳо то $10 яъне 100 сомонӣ натарсида ставка кунед ва дар ҳоли сӯхтани чек маблағ ба ҳисобатон бармегардад. барои ин ба лични кабинет ворид шуда участӣ ва аксияхро аз назар гузаронед ва боварӣ ҳосил кунед ки бонус на спорт фаъол бошад. силкаи бозӣ дар комментария ин навор. ба ҳама муваффақият. дар наворе ки имрӯз ба шумо пешкаш шуд, оиди рақобати навбатии Барселона муқобили рақиби азалияш Реал Мадрид ҳама ҷузъиёт ба пуррагӣ пешкаш гардид. се бозии охир Барса имкон намедиҳад ки мадридиҳо дастболо шаванд ва аз ин чиз сармураббии Реал Мадрид Карло Анчелоти низ дар пресс-конференсия пеш аз бозӣ қайд карда гуфт ки ҳайати мо метавонад иваз гардад ва ё бетағйир муқобили Барса ҳунарнамоӣ кунад. мо дар ду бозии охир хело хуб баромад карда будем. дар Камп Nou ҳатто наздик будем ки ғалаба ба даст орем. Барселона дар се бозии охир пирӯз гардид ва ҳамакнун навбати мо фаро расид. ин гуфтаҳои Анчелоти ба қавли барои тарс додан ба рақибон ва алови чашми бачаҳои хавиро гирифтан гуфта шуд. вале рӯҳияи бозингарони дастаи каталонӣ чунон қавӣ аст ки ҳатто бо оби уқёнуси ором алангаи оташи онҳоро хомӯш кардан намешавад. дигар ҷои таърифу ҷои пинҳонкорию гапу чапи зиёдӣ нест. хави барои ин мавсим имкони зиёд не, балки танҳо ҷоми Испанияу қаҳрамонӣ дар Ла Лига дораду харос. ин амоло аниқ нест ва аз натиҷаҳои бозиҳои дар пешистодаи даста хело вобастагии калон дорад. барои баромадан ба финали ҷоми Испания як қадам мондааст ва он ҳам бошад баъди бозии шабеҳдошта ба Суперҷом муқобили Реал Мадрид мебошад. сармураббии дастаи каталонӣ хави пеш аз бозӣ нуқтаҳои заруриро қайд кард. бозии имрӯза бояд ба Суперҷом баробар бошад. Реал Мадрид қаҳрамони феълии Ла Лига ва Лигаи Чемпионҳо ба ҳисоб меравад. мо мехоҳем идораи онҳоро ба даст гирем. Фати ва Торрес моро дар бозии охир хело хушҳол карданд. фишор болояшон буд, вале онҳо тавонистанд худро ба даст гирифта натиҷаи хуб нишон диҳанд. фикр мекунам Реал бозиро агрессивона оғоз мекунад ва талош мекунад ки тӯбро аз дасти мо рабоянд. мо ҳама корро мекунем ки ба даври финалӣ роҳ ёбем. бозии имшаба яъне Эл Классикои муҳим барои баромадан ба финали ҷоми Испания соати 12 бо вақти душанбе оғоз мешавад. нафароне ки дар Федератсияи Россия ҳастанд метавонанд аз канали Match TV мустақиман бозиро тамошо кунанд. дар Тоҷикистон бошад шабакаи варзиш мустақиман бозиро нишон медиҳад. агар шумо дар роҳед ё бароятон дар телефон тамошо кардан қулай бошад, пас ба силкаи дар зери навор буда яъне ба телеграм-канали мо дароед ва Эл Классикоро мустақиман дар он ҷо тамошо кунед. ба дастаи Барселона барор ва ба мухлисонаш тамошои бо фароғатро таманно дорем. хайр дӯстон.